Салом алейкум раднаҷона, ина мо ай граница гаштесем. Имрӯз число 13 август, дина 12 буромада бирин раднаҷона гузаштан. Амакҷон салом алейкум. Чӣ хел гузашти амак? Ака гузаштан беҳтарин гузаштем бародар да. Ягонҷо очият истоди амак? Очият умуман наистодем. Одамое ки мо рӯй кардем бурдан гузарондан, чӣ хел гузарондан? Одамо зур гузарондан, гуфтам ташвиқи зур кардам. Аҳа. Уҷа штраф дошта боши зиқ нашем бачо. Бигардем бием бигзарем. Ягон проблема намешава. Ина ман штраф доштам гузаштам омадам. Аҳа. Ягон кас напурсид штраф дори, чӣ дори. Ай метро Люблино дина буромад я? Метро Люблино. Компания акай маъруф кад я? Ина ҳамин мошино кати рафти? Не акай маъруф агар не ташкил зур неки беҳтарин. Бачо бия акай маъруф дад яна кас мегзара бия метро Люблино. Дарра рӯ ягон гаи паи ягон ҷо сум додем лишне. Ягон ҷода, ягон. 8000 кати полни рафти гузашта омадӣ. Ягон ти расмо накард. Ина бачаҳои прасро чини 8000 доден, ягон ҷо бо лишни сум расход карден. Ҳама 8000 кати рафти омаден. Гаи паи раҳ па ягон ҷо нашида я? Шумо чӣ хел гузаштед раднаҷона? Тиам прасро чини будӣ? Ҳама прасро чини будӣ. Аймои декабр патентам омадам свобод нагузаштам ягон проблема. Аймои декабр иси прасро чини, ҳами як паспорт кати омадӣ гузаштед? Да гаи, дарра, да таможни, фемез ягон ҷо расход шид? Бачаҳои қалбаки печат дошта, анилу чӣ печат дошта? Анилу мекунанд, ҳаминҷа мақсад ҳама организаторо чун ҳал мекунанд, ягон. Бачаҳое ки одамое ки шино қатъи мо кор мекунанд, бурдан овардан. Мегзаранд, ягон проблема намешавад. Одамое чун ба калам мегиранд, одамое штраф доштан, бе проблема гузаштана. Ха панотон бахудо раднаҷона, занг занед, ин ҳамин мошино кати мебарем, мегзаронем, мебинем. Ҳар рӯз ай метро Люблино ай соати мақсад 6 то 7 саҳарӣ фақат бе выходной, бе праздник, ин ҳамин мошино мерава мебием. Иншоалло насиб ина мон да сафарем, абрада Москва рафтесем. Ина полни экипаж раднаҷона, занг занед.